Салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали мошинбозор тиҷе. Хуш омадед ба ютуб канали мо. Дӯстони имрӯз мо бо дархости зиёди шумоён омадем ба мошинбозори шаҳри Худжанд. ҳозир аз нарху навои онҳо мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон ногуфта намонад, чуноне ки медонем наврӯзи байналмилал наврӯз фаро расидааст. ҳар яки тамошобинони азиз шуморо бо наврӯзи омада истода табрику таҳният мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Opel Astra соли барориш 98 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаш. манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 228 000 километр пробег дӯстони азиз. мани ҳолти салони мошин боз мен инҷа люкам дорад дӯстон. мани ҳолти салони қафои мошин. мотор 1.6 прасой, сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 газгирӣ 100-105 километр мегардад. ёдовар мешавем санҷи техникиш то моҳи ноябри соли 2021 дӯстони азиз. нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 935 04 44. сечка элеганс соли барориш 98 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ойнаҳои сиёҳшиша, яъне мӯҳлати ойнаҳои сиёҳшишааш то моҳи июли 2021, санҷиши техникиш то моҳи декабри соли 2021. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. мани дохили салон сиденияш лифт дӯстони азиз. мани инҷа 4 электропакет дорад, коробкаш автомат титрони. мани cd плеер, дута сиденияи пеш абагрев, сентр замок, пробегаш 225 000 километр дӯстони азиз. мани ҳолти салони мошин боз мани инҷа люкам дорад. мани чӣ хеле ки дида истодед ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз. агар навор писанди шумо бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. мотор 2.3 сӯзишвориш газ бензин дӯстони азиз. расходаш 10 газгирӣ 85-90 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истодед. нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 770 85 86 дӯстони азиз. Opel хеҷбек соли барориш 96 дӯстони азиз. мани чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. намуди берунаи мошин мани намуд аз қафои мошин дӯстон. ман инҷа боз задни камераҳошам ҳаст. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед. коробкаш механика, ман инҷа cd плеер дорад, пробегаш 382 000 километр. мани ҳолти салони мошин сиденияш кожини мебошад, боз инҷа люкам дорад дӯстони азиз. мани ҳолти салони қафои мошин. сиденияи қафошам кожини бисёр дар ҳолати хуб. боз мани инҷанда мониторам дорад. барои ҳамин задни камераи мани cd плеер мониторам пайваст гирӣ болове.
мотор 1.6 простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? 8. расходаш 8 киди сахта мегардад. Мисолан, яъни ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. нархи мошин 34000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 720 90. Honda Servi соли барориш 2006. дӯстони азиз, мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодаед. электропакетош ва нест. коробкаш механика, ман инҷа CD плеер дорад. дутта сидениҳои пеш обогрев сидение. пробегаш 87000 километр пробег. дӯстони азиз, мошин камгаштагӣ. ин ҳолатҳои салонош чӣ хеле ки дида истодаед. мани ҳолати салони қафои мошин мана бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2 сӯзишвориш бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин, мотор просто штаги неегсосян. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 884 0088. хундай туксон соли барориш 2007. мошин вагони мебошад. дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. ана намуди берунаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. дӯстони азиз, ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначои пеш электроника, сидениҳош обогрев сидение, коробкаш автомат. ман инҷа магнитофон дорад, CD плеер дорад. дӯстони азиз, пробегаш 77000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин сидениҳош кожини мебошад, бисёр дар ҳолати хуб. мани боз люкам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешавем, ҳамаи сидениҳош обогрев сидени мебошад. қафошам обогрев. мотор 2 сӯзишвориш дизел мебошад. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 970 40 30.